салом алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастед, соҳ саломат ҳастед. Бародари азиз, чхел ки Насим бародармона мебинед, Насим аз Фархор, шери нари Фархор. Насимҷон хуш омадӣ дар Москва. Бародари азиз, ин додаре алҳамдулиллаҳ мо эҳтиромаш мекунем. Як як ноҷавонмард, як бародари хидмат 4 моҳ ҳамин бечора инвалида ҳами одам. Як бор раҳ буда. Биё иса биё. Мега ки чхел виҷдони ту мегира ки ҳамин мардак 4 моҳтра реклама карда сумша наметем. Ман ҳамқа гапот мегӯм бародар. Агар ҳамин видео на дунё ҳамин 2 рӯз 3 рӯз ҳамин ҷаб места 2 рӯз агар набромади ку сурат пурата ҳамаш аста ман мебарам суратотро фаромӯш накард. Ина ман мегӯм. Насим чӣ гуфтани? Илтимос ҳамин майбуро фанаку занзам пули мара баргардон. Омад да Москва чанд буро зорат кардем. Аз